ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангурва боғ. имрӯз 7 майи соли 2024 ва мо навор мекунем аз ниҳолхонаи ман ки ниҳолҳои ангурро барои соли оянда омода карда истодам. ин ниҳолҳое ки мебинед ҳамаш маникюр фингер аст. манамо бурида тайёр кардем. эшони Мелик Мурод, аъзои гурӯҳи ангурва боғ, гурӯҳи зудамали ангурва боғ. мана чӣ кор карда истааст? Мелик Мурод чӣ кор карда доди барои чӣ кор? Кани гапзан? чашмакоша мегирем ки хуба боло рава. Да боло чанд та мемонӣ? Дута да боло мемонӣ. Баъд ҳамин дута ҳам якта мекунем? Як моҳ пас. Як моҳ пас дута якта мекунем. Яъне ҳозир дута мемонӣ, як моҳ пас якта мемонӣ. Ин якта мондааст, инҷа якта мондааст. Як моҳ пас якташа мегирӣ. Дута барои чӣ мондед ҳозир? Шамол шуда якаш мемонад. Яки шамол мешиканад, якташро барои эҳтиёт монде? Бале. Барои дута мемонед. Бале. ҳамдиёрони азиз, мана яки дигар аъзои гурӯҳи зудамалӣ, гурӯҳи ангурва боғ. ангурҳоро тоза карда истодаем. мана ин ангурҳои ниҳолчаҳои маникюр фингер. моҳи декабр худо хоҳад ин ба фурӯш мебарояд. то моҳи декабр худо хоҳад 1 метр дига шавад. агар ин мешавад 1-2.5 метр дарозиаш мешавад. ин худаш 2 сола аст. бо 1 сол дига дар хонаи мо истода инҷа истад. ман кӯчонда боғ овардем. ин мешавад 3 сола. решаш ба қувват мешавад то он вақта. анин аст ангурҳои маникюр фингер, яъне бо президентӣ ҳам мегӯянд. мо тоза карда истодаем. ҳамдиёрони азиз, ба ҳамаи шумо кушоиши кор хоҳонам. худо нигаҳбони шумо бошад. моҳи декабр метавонед ба ҳазур муроҷиат кунед. аз ҳамин ангурҳо ниҳолашро аз ман харидорӣ кунед. дар паноҳи худо бошед.